салом бинандагони азиз, маълумоти кӯтоҳакак дар бораи Шаҳлои Гулхоҷа. соли 1982 дар шаҳри Душанбе таваллуд шудааст. соли 2004 факултаи рӯзноманигорӣ ва тарҷумонии Донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистонро бо дипломи аъло хатм намудааст. аз соли 2002 ба дафтари Радиои Озодӣ дар бахши тоҷикӣ кору фаъолият мекунад. Шаҳлои Гулхоҷа айни ҳол оиладор ва соҳиби фарзандони дустрӯяк мебошад. Шаҳлои Гулхоҷа яке аз рӯзноманигорони воқеъбин ва озодандеш мебошад, ки ҷонибдорони зиёдеро дар саҳифаи инстаграмии худ ҷамъ овардааст. То имрӯз ҳудуди 125 000 обуначӣ дорад. ҳамарӯза дар ин саҳифаи худ аз камбудиҳои ҷомеа ва воқеоти рӯз ба мардум хабар медиҳад. ӯ айни ҳол дар шаҳри Прагаи давлати Чехия кору фаъолият мекунад ва ҳама рӯза мушкилоти мардумро инъикос менамояд дар саҳифаи инстаграмии худ. Сарбоди дар сукутӣ, овои бенавоӣ, печад дар осмонҳо, нолаҳои ҷудоӣ. гӯяд ба ман дили ман то кай дар интизорӣ. дигар наёядам боз фарёд зи бевафоӣ. намонда ғамгусорӣ, намонда ошуноӣ. мондам дар интизорӣ, мондам дар интизорӣ. Шаҳло ту бевафоӣ, Шаҳлои ман куҷоӣ. Шаҳло ту бевафоӣ, Шаҳлои ман куҷоӣ. апаҷони азиз, Шаҳлои Гулхоҷа, ба шумо муваффақият хоҳонам ва чӣ орзуе ки дар зиндагӣ доред, бигзор ки ҷомеи амал бикушад. ташаккур барои хизматҳое ки ба халқ мекунед. ташаккур гуфтаниям.